дар доираи тадбирҳои ободонӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бунёди 340 иншоот ба нақша гирифта шудааст, ки то имрӯз аз ин шумора 226 адади он сохта ба истифода дода шуда, дар умум иҷроиши ташаббусҳои созандагӣ дар ин сам 66.5% нақшаро ташкил медиҳад. Бинобар маълумотот дар соли 2024 дар ноҳия сохтмону ба истифода додани 59 иншооти гуногуни хизматрасонӣ пешбинӣ гардидааст. Натиҷаи сайю талошҳои роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорону сармоягузорон буд, ки то имрӯз 63 иншооти ҷашнӣ мавриди истифода қарор дода шуд, ки ин дар қиёс ба нақша 106.8%-ро дар бар мегирад. мавриди тазаккур аст, ки барои ташкили ҷойҳои нави корӣ ва пешрафти вазъи иқтисодиву иҷтимоӣ иловатан сохтмони боз 174 иншооти таъйиноташон гуногун ба нақша гирифта шуд, ки дар маҷмӯъ шумораи иншооти ҷашнӣ 340 ададро ташкил медиҳад. бинобар иттилои масъулини бахши меъморӣ ва шаҳрсозии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, айни замон дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бо ҷалби мутахассисони соҳибтаҷриба сохтмони 84 иншооти гуногуни хизматрасонӣ бо вусъат идома дорад. роҳбарияти ноҳия азм доранд, ки то охири соли ҷорӣ 40 иншооти дигарро ба итмом расонида мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳанд. айни замон дар 84 бино иншооти гуногун корҳои сохтмонӣ бо маром рафта истодааст. аксарияти биноҳои сохта шуда истода дар ҳолати анҷомёбист. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳукумати давлати ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, кумитаи падару модар ва соҳибкорони маҳаллӣ то таҷлили ҷашни истиқлолияти давлатӣ якчанд иншооти гуногунро сохта ба истифода диҳанд. дар марҳилаи нави корҳои ободониву созандагӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ аз 340 иншооти ба нақша гирифта шуда, аллакай 226 адади он сохта ба истифода дода шудааст. имрӯзҳо раванди корҳои ободониву созандагӣ дар қисмати боқимондаи иншооти ба нақша гирифта шуда бо вусъат ҷараён дошта, марҳила ба марҳила он мавриди истифода қарор дода мешаванд. соҳибкорону сокинон ва шахсони ватандӯси ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ иқдом гирифтанд, ки ҷашни ифтихории миллат 35-солагии истиқлоли давлатиро дар сатҳи баланд истиқбол намоянд. маориф аз соҳаҳои муҳими давлат маҳсуб ёфта, бо дар назардошти талаботи рӯзафзуни аҳолӣ ба синфхонаҳои иловагӣ дар нимсолаи аввали соли 2024 дар назди 7 муассисаи таълимӣ 36 синфхонаи нави иловагӣ муҷаҳҳаз бо асбобу ашёи таълимӣ ва беҳтарин шароити илмомӯзӣ сохта ба истифода дода шуд. дар ин синфхонаҳо биноҳои иловагӣ барои таҳсили 1800 хонанда дар ду баст шароит фароҳам оварда шуд. тибқи иттилоъ айни замон дар назди муассисаи таълимии рақами 1 воқеъ дар ҷамоати шаҳраки Балх бинои иловагии таълимии ду ошёна иборат аз 20 синфхона дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. имрӯзҳо корҳои сохтмонӣ дар дохили бино бо ҷалби мутахассисони маҳаллӣ идома дошта, рӯзҳои наздик рангуборкунии он оғоз мегардад. мавриди зикр аст, ки ин бинои таълимӣ бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва кумитаи падару модарон бунёд ва ба истифода дода мешавад. бинои нави таълимӣ бо системаи ягонаи гармидиҳӣ низ пайваст буда, ташаббускорон ният доранд, ки сохтмону ороиши иншооти мазкурро дар муҳлати муқаррар гардида бо муҷаҳҳаз гардонидани асбобу ашёи таълимӣ ва беҳтарин шароити илмомӯзӣ барои дар ду баст ба таҳсил фаро гирифтани 960 хонанда мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳанд. бо мақсади беҳтар намудани шароити таҳсил дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия як қатор корҳои назаррас ба анҷом расонида шудааст. пеш аз ҳама барои бо ҷои нишаст таъмин намудани хонандаҳои муассисаҳои таълимӣ дар ноҳия дар якчанд заминаи муассисаҳои таълимӣ синфхонаҳои иловагӣ бо маром идома доранд. корҳои ободониву созандагӣ дар самти маориф, тандурустӣ, биноҳои замонавӣ бо маром рафта истодааст. соҳибкорони маҳаллӣ ва сокинони ноҳия бо як рӯҳияи баланди созандагӣ корҳоро бурда истодаанд. ҳамчунин дар ин шабу рӯз дар ҷамоати деҳоти навоии ноҳия сохтмони муассисаи нави таълимӣ иборат аз 6 синфхона дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. ин муассисаи таълимӣ ҳам бо ҷалби кумитаи падару модарон ва соҳибкорони маҳаллӣ амалӣ гардида истодааст.
сохтмони бинои иловагии ду ошёна дар назди муассисаи давлатии таҳсилоти томактабии рақами 6 дар ҷамоати шаҳраки Балхи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ аз зумраи дигар иншооти ҷашнӣ мебошад, ки бо саҳми мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ бунёд гардидааст. тавре масъулин изҳор медоранд, иншооти мазкур дар арафаи ҷашни истиқлолияти давлатӣ мавриди истифода қарор дода мешавад. ин иншоотро сохтмончон бо таҳр ва намои муосир бунёд намуда истоданд, ки дар он 160 кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта хоҳад шуд. бинобар маълумотот дар доираи омодагӣ ба ҷашнҳои пуршукӯҳи кишвар дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, сохтмони хонаҳои баландошёнаи истиқоматӣ низ ба нақша гирифта шуда, аз ҷумла имрӯзҳо дар зиёда аз 10 иншооти муҳташам корҳои сохтмонӣ бомаром идома дорад. талаботи сокинонро ба инобат гирифта дар маркази ноҳия ҷамоати шаҳраки Балх аз ҷониби соҳибкорон биноҳои хуштарҳу замонавӣ қомат афрохта истодааст, ки намои онҳо ба симои ноҳия ҳусни дигар мебахшанд. дар радифи иқдомҳои муҳими созандагӣ дар соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи ноҳия солҳои охир ба рушди соҳаи тандурустӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад. бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва бо ҷалби соҳибкорону сармоягузорон дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳот бунёди бунгоҳу марказҳои саломатии муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти муосири тиббӣ ба нақша гирифта шудааст. дар доираи иқдомҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи ҷашни истиқлоли давлатӣ бо дастгирии шарикони рушд дар ноҳия бинои шуъбаи таваллуд иборат аз 2 ошёна бунёд гардидааст. ин иншооти хуштарҳу замонавӣ муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти ҷавобгӯи талаботи ҷаҳонӣ рӯзҳои наздик мавриди истифода қарор дода мешавад. ҳамчунин беморхонаи марказии ноҳия низ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ пурра аз таъмир бароварда шуда, баҳри фаъолияти хуби кормандони соҳа бо тамоми шароити муосир фароҳам оварда шудааст. умуман раванди корҳои ободониву созандагӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳама ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бо суръат идома дошта, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорону шахсони ватандӯст назди худ мақсад гузоштанд, ки корҳои ободониву созандагиро дар ҳама бахшу соҳаҳои хоҷагии халқи ноҳия бо эҳсоси баланди ватандӯстӣ вусъат бахшида, ҷашнҳои фархондаи кишварро бо натиҷаҳои назаррас ва дастовардҳои арзишманд истиқбол намоянд.